ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорон Теҷи. Дар намури имрӯза мо мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоисон баҳри шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷиқен, видеоро то охир тамошо кунед. Дар намури имрӯза ин ҳам мошинои бародаро, беҳтарин мошинои арзон ҳам ҳастай. Нархи мошино сар мешаванд аз 10,000 сомон. шумо дар комментария нависа монда будем, ҳаваи мошиноро ҳам дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. Видеоро то охир тамошо кунед ва фикротонро дар комментария нависен. чӣ хеле мошино дар шумо даркорай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Zafira. соли бароришаш 2000. Объем мотор 1.6. Сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач механик. Перевод передний. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. Состояниш 100% ай бародаро. Ягон дард надорад мега соҳибаш. Нархаш 39,000 сомон. Агар харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад мега. Агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария нависен. чӣ хеле мошино дар шумо даркорай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас видеои нави мошинои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ Mercedes сечка элеган. соли бароришаш 99. Объем мотор 2.4. Сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач автомат. Перевод задний. Кузаш седан. Свет серебристый. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро-4 дорад. состояниш 100% ай бародаро. ягон дард надорад мега соҳибаш. нархаш 79,000 сомон. агар харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мекунем меган. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Lanos. соли бароришаш 97. Объем мотор 1.6. Сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач механик. Перевод передний. Кузаш хачбек. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. состояниш 100% ай бародаро. мотори астраҷӣ, ходовой, краскаш ҳамаш 100% ай бародаро. ягон дард надорад мега. самбуферам задагӣ ай. 4 дискаи пачка дорад. нархаш 15,000 сомон. агар харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳаст ай бародаро. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Hyundai Maxima. соли бароришаш 2004. Объем мотор 3.5. Сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач автомат. Перевод передний. Кузаш седан. Светаш сиёҳ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% ай бародаро. ягон дард надорад. яксола тонировка дорад. яксола ҳуҷҷат. нархаш 71,000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мототсикли фурӯшӣ. соли бароришаш 2016. Объем куб 350. мототсикл дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% ай бародаро. ягон дард надорад. документашам 100% аст. нархаш 25,000
сомон. агар харидори конкрет набошад мега бо арзон ҳам мекунанд. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳибаш дастрас кунед. шашум мошини фурушӣ ВАЗ 2114 соли бароришаш 2006 объем мотор 1.7 сӯзишворияш бензин коробка передач механик перевод передний кузаш хачбек свет мокри асфал. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. ягон камбудӣ надорад мега. яксола документ дорад. тонировкаш бидшидагай. нархаш 19000 сомон. агар касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мекунем меган. агар шумо харидори аниқ бошен, варианти алишиам ҳастай бародаро. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурушӣ Hyundai Starex соли бароришаш 2000 объем мотор 3 сӯзишворияш газ коробка передач механик перевод полный. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро. 6 моҳ тонировка дорад. 6 моҳи дига документ. мошин ягон камбудӣ надорад. нархаш 46000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурушӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 97 объем мотор 06 сӯзишворияш газ ва бензин коробка передач механик перевод задний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% ягон дард надорад. 4 диска қатъи балондаш навай. хатавоишам нав кардагиянд. нархаш 10000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.